ҳамада салом алейкум бародаро, як бор яхш омадем ба канали Мошин Савдо. Дӯстон, дар навори имрӯза 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои хубанд, нархҳои дастрасанд. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайкзора фаромӯш накун ва бародарое ки меҳмонанд ҳатман обуна шавен ва шахсоне ки мошинои фурӯши замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо ватсап аст, ами рақамҳо мо даровон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. Раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон. Зинда бошем бародаро. Фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурад. Ҳама каса навора сар мекунем. Рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем мо аз Opel Astra F ки соли барориш 95 солай, кузов седанай. Авио мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензин газай, коробкаш механикай. Мошина бародаро соҳибаш мега састаниш созай, нав хадавоиш кардагем, як ҷои хафош кадай камтарак задагиай, уқа маълум нестай. Фурӯхта мешавад. Мошина ин ҳол дар ноҳияи Вахш қарор дорад. 35 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кадай, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 208 000 рубл мешавад. Харидора ниқош гуфтай бо муомила мекунем, арзон мешавад. Алиш ҳамеша ба ягон сечка гуфтай болои суметон варианту дошта бошем, пешниҳод кунем, гапзанон мекунем. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 95 сол, кузов хичбек. Авио мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад газа бензин, коробкаш механикай. Мошина бародаро соҳибаш мега ки дарож электропакет нестай, ручное, мотор 6 простоя, камтар мошин расход дорад, ҳуҷҷатош 10 моҳи дига ҳаст, қати тонировкаш фурӯхта мешавад. Мошина ин ҳол дар ноҳияи восеъ қарор дорад. 26 500 сомон мошина нарх кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 157 000 рубл мешавад. Харидора ниқош гуфтай биёед пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. барои маълумоти иловагӣ ва бештар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra J соли барориш 99 сол, кузови универсал. Авио мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад газа бензинай, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш мега ки дискои раднои хичай, газу бензинаш 100% кор мекунад. мошин хар боши ай пеш биё хайкин махлут шава, баъд муомила мекунем. мошина мо хадавои гуфтай пешинашай, як даст гирифтаги мошина айвагон камбудӣ надора, 11 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фурӯхта мешавад фавран. айни ҳол мошин дар шаҳри бохтарай 59 000 сомон мошина нарх кадай соҳибаш бародаро, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 351 000 рубл мешавад. харидора ниқош гуфтай биёед ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти пураваниқтар марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ВАЗ 21099 соли барориш 10 сол. Авио мотор бошад 5 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини хулияй, коробкаш механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад, ҳуҷҷатош ҳастай мега бародаро соҳибаш, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 8500 сомон мошина нарх кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 50 000 рубл мешавад. харидора ниқ боша гуфтай муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пураваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Hyundai Starex соли барориш 2001 сол, кузов минивен. Авио мотор бошад 2.0, сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш мега састаниш беҳтаринай, моторша биёен бинен, ранги вагон набошад нагирен мошина. мошин гуфта ягон бли надагаштагӣ нестай, камбудӣ надора, просто срочно сум дар курай, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 29 700 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кадай, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 176 000 рубл мешавад. харидора ниқоша гуфтай муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пураваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Lacetti соли барориш 2006 сол. Авио мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензинай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега бародаро соҳибаш, кондитсионерш кор мекунад, шехолош навай, тонировка нав 1 сола ҳастай, ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига ҳастай, салонаш
тозаи навай гуфта фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дорад. 35 000 сомон мошина нарх карда ҳисоб бошад ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 208 000 рубл мешавад. харидора неғ боша гуфта муомила мекунем бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daiwo Nexi соли барориш 1996 сол. Объёма мотор боша 5 литрай. Сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Моторош нав кардагиай, дуд намекунад. Масъала расход надора, акклиматори нав дора. Документош 1 сола ҳастай, тайинировкаш 5 моҳи дига фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. 17700 сомон мошина нарх карда ҳисоб бошад ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 105000 рубл мешавад. харидора неғ боша гуфта муомила мекунем бо арзон мешавад. барои маълумоти иловагӣ дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ВАЗ 21099 соли барориши 2004 сол. Объём мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 баллони нав дора гуфта ягон проблема надора, мошин фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол бародаро дар шаҳри Бухтар қарор дорад. 12000 сомон мошина нарх карда ҳисоб бошад. агар бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 71000 рубл мешавад. харидора неғ боша гуфта муомила мекунем бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед, мошинаи даст натен харидорӣ кунед. Chevrolet Lacetti соли барориши 2007 сол. Мотор 1.6 литрай. Сӯзишворӣ боша бензинай бародаро, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. дӯстон айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе. 36000 сомон мошина соҳибаш нарх карда бародаро ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 214000 рубл мешавад. харидора неғ боша гуфта занг занем биёнай пеш муомила мекунем бо арзон мешавад. барои маълумоти пураваниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Corolla соли барориши 2003 сол. Объём мотор боша 1.6 литр. Сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш мега састаяниш созай фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар ноҳияи Фархор қарор дорад. 55000 сомон мошина нарх карда ҳисоб бошад ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 327000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занем биёин пеш чақчақ кунем. чақчақ мекунем арзон мешавад. барои маълумоти пураваниқтара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Corolla соли барориши 2010 сол. Объём мотор боша 1.8 литр. Сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш автоматай. мошина бародаро соҳибаш мега американка 1 сола ҳуҷҷат дора. фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 82000 сомон мошина нарх карда ҳисобаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 488000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёин пеш муомила мекунем бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пураваниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra J соли барориш 1998 сол. Объём мотор боша 1.6 литрай. Сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай бародаро ҳуҷҷатош то охири солай, моторш простоя фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 37000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 220000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта муомила мекунем арзон мешавад. варианти алиширам ҳаста гуфта агар вариантҳо дошта бошем пешниҳод кунед гапзанон мекунем. барои маълумоти пураваниқтар дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва дӯстони азиз дар ҳама ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо кӯшиш мекунем ки навраҳои нав ба нав ҳар рӯза пешкаш шумо гардонем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошем худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.